салом алейкум бародарои азиз. ҳоло мо дар суди кассатсионии шаҳри Москва қарор дорем ва навакак аз баррасии парвандаи бародари тоҷикмон аз Тоҷикистон Рустамбек буромадем. бо қарори суди кассатсионӣ запрет на въезди Рустамбек бекор карда шуд. Рустамбека барои содир кардани ду ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, якеаш нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ дар ҷои ҷамъиятӣ ва вайрон кардани тартиби будубош ду маротиба ҷаримабандӣ кардагӣ буданд. дар суд мо исбот кардем ки Рустамбек умуман нӯшокиҳои спиртӣ, алкогол наменӯшад ва тартиби будубошро низ бо сабабҳои оне ки дар вақти содир кардани ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ қарори президенти Федератсияи Россия дар бораи мигратсиони амнистия вуҷуд дошт дар вақти коронавирус. бинобар ҳамин сабаб қарори запрет на въезди Рустамбекро бекор кардем. ҳоло суханро ба шахсан Рустамбек медиҳем ки суханҳои манро тасдиқ кунад. Марҳамат. Салом алейкум мардуми Тоҷикистон. мо 25 майи соли 2023 ба акаи Сангин муроҷиат кардем. акаи Сангин моро ёрдам карда ва имрӯз 20 сентябри соли 2023 течени 3 моҳ худаш ҳамихе гуфта буд ки течени 3 моҳ кор табуд мекунам ба розиги Парвардигор. ин имрӯз кора буд кард. кадом мардуме ки мақсад ҳамихели нарушениҳое ки худшон намедонанд дошта бошанд ба акаи Сангин муроҷиат кунед. иншоалло кортона буд мекунад. дар кори худаш мутахассис аст. ҳамаи чиро ёрдам мекунад. раҳмат ба акаи Сангин. саломат бошед. бинандаои азиз, саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.